мафҳуме ки ба он имрӯз намоишро мебахшем дар тарҷумаи таҳтулафзӣ аз забони лотинӣ маънои боздошт, дастгирро дорад. вале дар тиб ин як бемории музмини асаб буда бо хуруҷи ногаҳонии рагкашӣ зоҳир мешавад. бемориро ном аст эпилепсия. салом бинандагони гиромӣ, шумораи навбатиро аз силсила намоиши ганҷи бебаҳо манзури шумо мегардонем. агар дар бораи ин беморӣ маълумот гирифтан хоҳед, пас моро ҳамроҳ бошед. мехостем намоиши имрӯзаро бо бахши пурсиши сари роҳӣ оғоз кунем, то фаҳмем ки шаҳрвандон доир ба мафҳуми эпилепсия чӣ медонанд ва оё бо ин беморӣ шинос ҳастанд. ҳангоми хуруҷи бемории эпилепсия дар бемор беҳушавӣ аз даҳон хаф мебарояд. дар ҳолати як ҳолати аҷоиб қарор мегирад. дар ӯ ёри аввал расондан дар кор аст. ҳатман ёри тибби аввалро расондан. не нашниди. Як бора приступ мекапада. нишонаи асабонишавӣ, зуд ба эҳсосот додан, ҳамин хел нишонаҳо дорад. асосан системаи асаб аст. хоб бемории эпилептикӣ бисёр тарак одамои модарзод мешаванд. хоб дармонзадозӣ мешавад. ҳамун беморие ки ҳастанд ки яъне дар вақти ҳамун приступи эпилепсия мегӯянд, вақте ки ҳамун хуруҷи эпилепсия мешавад дар бемор ҳамун дарунравии забон, хафшави даҳон, хоб аз ҳуш рафтан ба амал меояд. эпилепсия чист? эпилепсияро метавон дар матнҳои асурӣ дар соли 2000 пеш аз милод мушоҳида кард. аммо дар бисёр матнҳои қадим, махсусан дар тибби юнонӣ қадим, ба ҳодисаҳои монанд ба эпилепсия ишораҳо мавҷуданд. гиппократ, табиби машҳури юнонӣ, дар китоби худ дар бораи ин беморӣ ишораҳо кардааст. дар маҷмӯъ ин чӣ беморӣ бошад? эпилепсия ин бемории музмини майнаи сар мебошад, ки дар натиҷаи он яъне гирифтани хуруҷ, кашишхӯрии мушакҳои дасту пойҳо ба мушоҳида мерасад. ин бемории полиэтиологӣ мебошад. сабабҳои гуногун аз рӯи патогенез гуногун мебошад. сабабҳояш бисёр мебошад. ин беморӣ дар давраи пеш яъне маълум буд. дар Русия ин бемориро яъне падучая болезнь, яъне бемории афтанда мегуфтанд. дар як китоби монастирӣ қайд шуда буд ки солҳои 337 пеш аз милод ки гӯё ки ин бемории гузаранда, яъне заразни беморӣ мебошад. ва дар ҳамин китоб қайд шуда буд ки ин беморонро алоҳида ҷудо дар як қитъаи алоҳида нигоҳ медоштанд, ки ин беморӣ хеле вазнин, хатарнок ва гузаранда аст. бо онҳо муомила яъне вай намекарданд. муомила муошират намекарданд, онҳои ҷудо нигоҳ медоштанд. эпилепсия аз давраҳои қадим низ ин беморӣ буд. дар соҳаи тиб хусусан дар асри нӯҳ шайх Абу ибн Сино низ дар бораи бемории эпилепсия бениҳоят маълумотҳои хуб ва муфид дода шуда буд. дар асрҳои 18 ва 19 дар бораи эпилепсия яъне ҳамчун бемории худи системаи асаб гуфта тавсия ва тавобатҳои пурраи он муайян карда шудааст. маълум ки дар аксари маврид ҳар бемориро аз рӯи аломатҳои нахустин муайян намудан мумкин аст. аввалин аломати ҳамлаи эпилепсия дарди шадид аст, ки аксар вақт дар пой хуруҷ менамояд. он бо ҳисси гармӣ ҳамроҳӣ мекунад ва баъд варам пайдо мешавад. беморӣ инчунин метавонад ба узвҳои дигар аз қабили оринҷ ё буғумҳои дастҳо таъсир расонад. нишонаҳои асосии эпилепсия кадомҳоянд? нишонаҳои бемории сар яъне бо гирифтани хуруҷҳои пай дар пай, бо кашишавии мушакҳои дасту пойҳо, баромадани каф аз забон, даҳон, газидани забон, кабудшавии мушакҳои лабу даҳон, ҳолатҳое мешавад ки бемор беихтиёрона пешоб мекунанд, худ намефаҳманд ва давомнокии хуруҷ 1-1.5 то 2 дақиқа давом мекунад. баъд аз хуруҷ бемор ба ҳуш мешавад. бисёр ҳолатҳо мешавад ки бемор баъд аз хуруҷ гаранг, хоболот, дарди сахти сар, баландшавии фишори хунро ба мушоҳида мерасад. яке аз нишонаҳои барои муайян кардан ҳангоми гирифтани хуруҷи бемории сар, бемор новобаста аз минтақа ҷои худ ҳис намекунад. он ҷое ки бошад куҷое ки бошад он афтида мемонад. нишонаҳои клиникӣ яъне аз
4 фаза иборат мебошад. Якум фаза авра номида мешавад, давраи пешхабар дорад, ки ин пешхабар ин комплекси ҳиссиётое ки пеш аз гирифтани хуруҷ пайдо мешавад дар бемор. ин на дар ҳамаи беморон мушоҳида карда мешавад ҳангоми пурсиш ва муоинаи бемор. авра ин дар ҳама бемор гуногун мегузарад. Дар баъзе беморон хирашавии чашмон, дилбеҳузурӣ пеш аз гирифтани хуруҷ, ҳиссиёти даваки мурча дар бадан, зиқӣ мекунанд, дарди сар доранд, дилбеҳузурӣ, ҳама хел ҳолатҳое мегузарад ки ин яъне пешхабар ба гирифтани хуруҷ яъне хабар медиҳад. Давраи дуюм ин давраи тоникӣ мебошад. Давраи тоникӣ аз 20 то 50 секунд давом мекунад. ин дар ин давра тарангшавии мушакҳои бадан мушоҳида карда мешавад ва кабудшавии рангу рӯй рангпарида яъне кабудшатоб мешавад. баъди ин гузаштани ин сонияҳо давраи сеюм сар мешавад, давраи клоникӣ ки аз 2 то 5 дақиқа давом мекунад. дар ин давра аллакай бемор меафтад, кашихӯрии мушакҳои дасту пойҳо мушоҳида мешавад, газидани забон, рафтани кафк аз даҳон, баъзан хунолуд мешавад аз ҳисоби газидани забон мушоҳида карда мешавад. давраи чорум ин давраи ремиссия мебошад, давраи оромӣ. баъди гирифтани хуруҷ бемор беҳол, бемадор, хоболуд, гаранг мешавад. дар баъзе беморон акти пешоб, ғайриихтиёронаи акти пешоб ва фазла яъне наҷосат мушоҳида карда мешавад. ба эпилепсия на танҳо одамон балки дигар ҳайвоноти ширхӯр аз қабили саг, гурба, муш ва буз низ гирифтор мешаванд. як бахши муҳими маълумот доир ба бемории эпилепсия сабабҳои гирифторист. ба андешаи мутахассисон сабаби гирифтории тақрибан нисфи одамон маълум нест. бо вуҷуди ин нисфи дигари одамон метавонанд эпилепсияро ба чанд омил пайванд диҳанд ки аз ҷумла таъсири генетикӣ, латхӯрии майнаи сар, ҷароҳати пеш аз таваллуд ва ғайра. ба ҳар сурат шарҳи мутахассисонро мешунавем. сабабҳои беморӣ мешавад якум ирсӣ ки аз насл ба насл ҳангоми пурсиши бемор яъне ҳангоми ба ин беморӣ гирифтор шудани хешовандони наздики бемор яъне аз насл ба насл мегузарад. ин як 10-12% тақрибан. дуюм сабабаш ин осеби майнаи сар, осеби косахона ва майнаи сар. сеюм ин вайроншавии шадид ва музмини гардиши хун дар майнаи сар, вайроншавии мубодилаи моддаҳо мешавад аз ҳисоби вайроншавии гармонҳо, сатҳи гармонҳо ба амал биёяд, бемориҳои инфексионӣ дар майнаи сар, яъне энсефалит, менингит, ҳангоми паразитҳо, яъне ҳангоми мавҷуд будани дар бадан кирм низ инам ба хуруҷҳо мебиёрад. бемориҳои нейродегенеративӣ ҳам метавонанд сабаб шаванд. инчунин омосҳои хушсифат ва бадсифат дар майнаи сар ки ҳамун қитъаи зонаи эпилептогенӣ, ҳамун қитъаи зонаи саръиро ба ангезиш оварда яъне хуруҷ ба амал мебиёяд дар бемор. мувофиқи таҳқиқотҳо эпилепсия дар беш аз 50 миллион нафар дар саросари ҷаҳон мушоҳида мешавад. аз ин 50 миллион нафар 80% дар кишварҳои рӯ ба тараққӣ зиндагӣ мекунанд. мегузарем ба ташхиси беморӣ. усулҳои маъмули ташхиси эпилепсия пас аз баррасии нишонаҳо ва гузаронидани баъзе санҷишҳо сурат мегирад. ташхис кадом ҷиҳатҳо дорад ва эпилепсия чанд навъ мешавад? бемории сар барои муайян кардане ки худи бемории сар аст ё ин ки бисёртар ташхис карда мешавад бемории сари симптоматикӣ. бемории сари симптоматикӣ ҳама вақт мо тайбон гузошта метавонем ки ҳангоми гузарондани дар бемор ба мушоҳида мерасад хуруҷҳо, ҳангоми гузарондани ташхисҳои иловагӣ ё ин ки мрт майнаи сар дар бемор муайян карда мешавад омосҳои майнаи сар, кистаҳо майнаи сар. баъда бемориҳои махсусе ҳастанд ки қобилияти овардани ба хуруҷро дар майнаи сар доранд ё ки бемориҳои баъд аз гузарондани бемориҳои сактаи майнаи сар
мо метавонем монем бемори сари симптоматикӣ, эпилепсияи симптоматикӣ. Табобаташон ҳам яъне ки ҳамон намуде ки эпилепсия мо табобат мекунем, ҳамон намуд аст, лекин мақсад ба он хотире ки муайян карда шуд сабаби хуруҷ, яъне ки ҳамон омос аст, ё ин ки кистаҳо ҳастанд, ё ин ки баъд аз гирифтани сактаҳои майнаи сар ҳастанд, ё ин ки баъд аз зарба хӯрдан дар майнаи сар кистаҳо пайдо мешавад, баъд аз он ҳастанд. Ҳолатҳое ҳаст ки дар майнаи сар новобаста аз оне ки ягон намуд тағйирот нест, дар бемор гирифтор мешавад ба бемории сар. ҳаст на минтақае ки дар майнаи сар барои ба вуҷуд овардани компонентҳое ки ҳастанд, ҳангоме ки дар ҳолати актив шудан бемор аз ҳуш меравад, гирифтор мешавад шахс ба ҳамин бемории сар. ҳолатҳое ҳастанд ки як фоизи бинёяд камшон ҳастанд ки бемории сар аз насл ба насл, яъне ки ирсӣ дар модарашон буд, дар падарашон буд, оянда дар давоми ҳаёт метавонад ки пайдо шавад дар фарзанди ҳамон кас. Ташхис аз рӯи шикоятҳои бемор, аз рӯи ҷамъ овардани анамнези беморӣ, аз хишовандон ё аз худи бемор пурсида мешавад. Ташхис аз рӯи аломатҳои клиникӣ, аз рӯи аппарат, яъне асаб электроэнсефалография мегӯянд, инчунин МРТ-и майнаи сар. МРТ бо чӣ мақсад? Бо мақсаде ки яъне барои тафриқа кардани эпилепсияи симптоматикӣ ҳангоми дар майнаи сар мавҷуд будани манбаъ, яъне манбаъ ё ин киста ё омос, хушсифат ва бадсифат, барои ҳамин хадша бошад, агар дар майнаи сар атрофия бошад, барои ташхис мондан яъне ёрдам метиҳад. инчунин эхоэнсефалография аст, рагҳои майнаи сарро мебинанд. одатан пизишкон ба табобати эпилепсия бо доруҳо шурӯъ мекунанд. агар ин таъсир накунанд, онҳо метавонанд кӯшиш кунанд ки эпилепсияро бо ҷарроҳӣ ё табобат бартараф намоянд. усулҳои табобат кадомҳоянд? Табобатро аз рӯи ҳолати бемор, аз рӯи мавҷуд будани, аз рӯи намуди ки симптоматикӣ аст ё идиопатический аст, аз рӯи намуд мавқеъ, аз рӯи дараҷанокӣ, аз рӯи сину сол, яъне таъин мекунем. Доруи зидди хуруҷӣ таъин мекунем. Аввал бо дозаи паст таъин карда оҳиста оҳиста, яъне доруҳои зидди хуруҷӣ ино хуруҷҳои амон касалро, беморро кам мекунанд. Бо ҳамин хотир маводҳои зидди хуруҷӣ, маводҳои диуретикӣ, яъне бо мақсади кам кардани варам дар майнаи сар, яъне беморон ҳар як хуруҷ ки мешавад, дар онҳо варам оҳиста атёк галаваи мозга мушоҳида мешавад. Бо ҳамин мақсад маводҳои пешоброн метиҳанд диуретикоро ки ҳамон варамро кам кунад. Барои табобатшон пеш аз ҳама мо тавсия медодем ки агар кадоме ки бори аввал пайдо мешаванд, гирифтор мешаванд ба ин беморӣ, бар назди табиби асабшинос ки муроҷиат мекунанд, бояд табобатҳое ки мегиранд, доровориҳое ки бар зидди бемории худ, бар зидди хуруҷи худ ҳастанд, бояд онҳо иваз накунанд то охир истифода бурда. Дар ҳолате ки то дозаи охирони дору истифода мебаранд ки ёрдам намекунанд, метавонанд ба дигар табобатҳои иловагӣ гузаронда шавад. аз рӯи китобҳое ки дар айни замон, яъне ки ба чоп мерасад, бемории сар бемории табобатшаванда аст. ҳамонам ба худи бемор вобастагии калон дорад. албатта ки табобати дуруст мегирад, доруҳои худро сари маҳал истифода мебарад, ин метавонад ба табобати дуруст беморӣ варда расонад. беморие ҳастанд ки мисол дар аввал хуруҷашон пай дар пай буд, тез буд, ҳангоми истифода бурдани маводҳои зидди хуруҷӣ фоизи кам беморро беҳтар мешаванд, ё ин ки тамоман хуруҷ бартараф карда мешавад. Дар 50-60% ҳама хел ақидаҳо ҳастаст ки ин беморӣ дар як вақти муайян пайдо мешавад. сини солба бо бе маводи дорворӣ табобат мешавад. ҳама хел ҳолатҳое ҳастанд. Организм аз сину сол вобастагӣ аст. Масалан дар сину соли 10-15-20 сола як ҳама хел хуруҷ мушоҳида карда шуда, боз бе табобат ҳама хел ҳолатҳо мегузарад. Пурра табобат шаванда, яъне баъзе бемороне ҳастанд ки ҳамин табобатро аз рӯи нақша мегиранд, оҳиста оҳиста ҳамин хуруҷ сол то сол кам шудан мегирад. ҳамин хел ҳолатҳое ҳастанд. масъалаи дигар,
шумо бо нафаре вохӯрдед ки бо сабаби бемории эпилепсия афтид ё аз ҳуш рафт. дар ин маврид чӣ бояд кард? ёрии аввалин вақти бемор афтидааст, аввал аз травматизатсия эҳтиёт кардан дар кор, ки ҷои афтида ягон травма иловагӣ нагирад. ҷое ки рӯбашка ягон чизи танг вай бошад, кушодан дар кор, то ин ки ҳаво вай шавад кушода шавад. Беморро яктарафа карда, почаи дастшо қапида, яъне забонро берун кардан дар кор сар. Дар ин ҳолат ягон маводи доруворӣ, ягон инъексия кардан мумкин нест, ғайри нишондод аст. То гузаштани хуруҷ ба бемор ягон намуд фақат доштан, забонаш фурӯ наравад, дар ҳамин забонаш ягон вай мулоим мемонем, ки дандоная нагазад дошт. Баъди гузаштани хуруҷ баъд инъексия доруҳои оромкунанда зидди варам гузаронида мешавад. барои гирифтор нашудан ба эпилепсия оё чораҳо вуҷуд доранд? дар ин маврид мутахассисон чӣ назар доранд? таваҷҷӯҳ мекунем. чораҳо ҳастанд: бурдани тарзи ҳаёти солим, реҷаи дурусти ғизогирӣ, хастагии зиёд яъне моддашавиро пешгирӣ кардан, ба машқҳои бадан машғул шудан, тарзи ҳаёти солимро пеш бурдан, сари вақт табобат намудани бемориҳои сироятӣ, бемориҳои илтиҳобӣ дар организм мебошад. оқибати нодуруст табобат кардан ё ки ба пуррагӣ табобат накардани бемории сар оварда мерасонад ба пайдошавии хуруҷҳои пайдарпай, яъне ки аз ҳад зиёдшавии хуруҷҳо. Чунки бемор дар аввал доруи зидди хуруҷиро истифода мебурд, то дозаи охирони он дар байн яъне ки доруро истифода набурд, як вақти муайян ҳангоми пайдошавии хуруҷ боз истифода бурд, ҳамаи зарра таъсири худро мерасонад. ҳангоми истифода бурдан ё ки набурдани маводҳои доруворӣ хуруҷҳо пай дар пай мешаванд. ҳангоми хуруҷҳо пай дар пай шудан бемор ба ҳолати сарӣ оварда мерасонад. дар ин ҳол фақат беморро бистарӣ карда мешавад ба ҳуҷраҳои эҳёгарӣ. тиб инкишоф меёбад. дар соли 1912 барои мубориза ба эпилепсия танҳо фенобарбитал вуҷуд дошт. имрӯз аллакай зиёда аз 25 намуди доруворӣ вуҷуд дорад. аслан аз гирифторӣ ба эпилепсия тарсу ваҳм ё ташвиши зиёд лозим нест. дар тӯли садсолаҳо ба эпилепсия бо тарсу ҳарос ва нофаҳмӣ муносибат карда мешавад, ки ин нодуруст аст. доим бояд ба маслиҳати духтурон амал кард ва чораҳои беҳдоштро риоя намуд. бо умеди ҳифзи ганҷи бебаҳои ҳар кадоми шумо, шумораи навбатии намоиш ба анҷом мерасад. ҳамеша солиму бардам бошед. то боздид.